سلام علیکم دوستان عزیز. ефире ки мо будем YouTube удалечка барои угроза. Вот я дурак на самом деле. И шатора ма чандин бор хурдам, чандин бор. Юрем хазур шуам хада мераса. Медуян угрожат, яни убийства дигаш. Бой май дурака чон спорит мекунам. Баъд жалоб мезанам. Юрем хазурам. насиб бошад ҳафтаи дига ҷавоби минбар нест. ҳафтаи дига барои группаи муғули 24 талбунчо хоҳем гап зад. кӯшиш кинед дӯстони азиз, ду се нафаре ки ҳастем постоянно медонед ақорат мекунед, бас кинед ақорат накунед. биёед мо хушук гап занем. дидестем ки ақорати шумо ба ақорати шумо удалид намешавад, барое ки дидестем ки дуромадан угрожат кесан. ҳичи гап не, ҳамаш хуб мешавад. дар охири гап ман гуфтанӣ ҳастам, муҳаммад иқбол хайли муборак шавад, шавари 90 муборак шавад. алмаз ака наранҷониш дигар, майлаш алмаз. то ҳафтаи дигар дӯстони азиз, зинда бошед.